оё медонед аввалин бор курашакл будани замин ин аз ҷониби олими тоҷике муайян шудааст? ва оё медонед Google ва харитасози замонҳои қадим ин тоҷик буд? агар бори нахуст дар канали мо ворид шудаед, пас ҳатман обуна шавед то аз видеоҳои дигари мо низ баҳраманд гардед. дар қадим ҳеҷ моҳворае набуд ки шумо нақшаи шаҳр ва кишвари худро бубинед. ҳеҷ аксе аз сайёраву ситорагон низ вуҷуд надошт. бинобар ин ҳеҷ кас наметавонист бидонад ки харитаи амрико ё ҳиндустон чӣ гуна аст. андоза кардани сарҳадҳо низ имконнопазир буд. пас Google ё харитасози замонҳои қадим чӣ касе будааст? донишманди тоҷик ки ба розҳои бузурги дунёи илм ки тавассути Коперник ва Ньютону Эйнштейн пурраву комил карда шудаанд аз пеш пай бурда буд, чӣ ном дошт? номи ин донишманди ҷаҳони Абурайҳони Берунӣ, як нафар тоҷики тавоност. 4 октябри соли 973 дар шаҳри Кост қаламрави Сомониён кӯдаке чашм бар ҷаҳон кушод ки то ба имрӯз номи ӯ дар дунёи илм ҳамчун чароғи ҳидоят медурахшад. Абурайҳони хурдсол солҳои нахустини зиндагии худро дар хонаи назди шаҳри Хоразм сипарӣ кардааст. падараш яке аз олимони дарбори Сомониён буд. Абурайҳон фарогирии донишро дар мазҳари донишманде бо номи Амир Насри Мансур шурӯъ кардааст. дар андак муддате тавонист донишҳои зиёдеро аз худ кунад. ӯ ба воситаи устодаш ба дарбори Хоразмшоҳ роҳ ёфт ва дар он ҷо илми риёзӣ ва нуҷумро аз худ кард. баъди муддате муваффақ шуд то арзи ҷуғрофии шаҳри Хоразмро офарида тавони қудрати илмии худро исбот созад. Абурайҳон ҳангоми лашкаркашии ғазнавиён ҳамроҳи сипоҳи ӯ ба Ҳиндустон рафт. дар ин сафар ӯ тавонист масоҳати ҷуғрофии 12 шаҳри Ҳиндустонро эҷод намояд. Абурайҳон 1000 сол пеш аз Эйнштейн ба вуҷуди зарраҳои ташкилдиҳандаи рӯшноӣ пай бурда буд ва онро аъзои латифа номгузорӣ карда буд. Эйнштейн баъди 1000 сол ин зарраҳоро футон номид. ӯ ба нерӯи гаронаш ба гирд будани замин ва чархиданаш ба гирди меҳвари худ ва гардиши солона ба атрофи офтоб ки 600 сол баъд аз ӯ Коперник ва Ньютон ба он пай бурданд пардохта буд. ин нобиғаи бузург дар синни 78 солагӣ дар шаҳри Ғазна, Афғонистони кунунӣ, дунёи илмро бо осораш танҳо гузошт.